дар бозии ҳалкунанда муқобили дастаи ҷавонони Эстония футболбозони Тоҷикистон пурра омода буданд, ки барои 3 имтиёз вориди рақобат гарданд. Танҳо ғалаба барои дастаи мо дар рақобати даври сеюми гурӯҳи А лозим буд. Нисбат ба бозии қаблӣ бо дастаи Булғория сармураббии Виталий Левченко як тағйирот дар ҳайати асосӣ анҷом дод, ки ба ҷои Ҳусейн Нурматов дар ин бозӣ Манучер Сафаров омад. Чун қабли ҳайати футболбозон ва мураббиён вохӯриҳои дастаи ҷавонони Эстонияро хуб таҳлил намуда, мавқеи заифи ин дастаро омӯхта буданд. оғози бозӣ боз бо бартари футболбозони мо шурӯъ гардида, лаҳза ба лаҳза ҷониби дарвозаи Эстония ҳуҷумҳои хуби голзанӣ фароҳам меоварданд. вале дар дақиқаҳои охири нимаи аввал ҳарифон аз як лаҳзаи стандартӣ истифода карда ҳисобро боз намуданд. ин ҳолати ғайричашмдошт мураббиён ва кулли мухлисони футболи тоҷик, ки дар варзишгоҳ ҷамъ омада буданд, нигарон кард. нимаи дуюми рақобат бо тавсияи сармураббӣ куллан ранги дигар гирифт. бозигузориҳои ҷолиб ва пайдарпай футболбозони мо ҳар лаҳза ҷониби дарвозаи бозингарони Эстония сурат мегирифт, аммо он фурсатҳое ки дастпарвони Левченко доштанд, аз он хуб истифода карда натавонистанд. аз ҷониби ниммуҳофизатгарон баръало мушоҳида мешуд. ҳуҷумҳои пайҳам сабаб шуд, ки дар дақиқаи 63-юми рақобат Шеридин Бобоев ҳисобро баробар кард. дар ин фурсат партофти хуби Зиёвуддин Фузайлов кӯмак намуд. баъдан таваҷҷӯҳи футболбозони мо танҳо ба хати ҳамла буд. Нуриддин Ҳамроқулов, Шеридин Бобоев ва Шаҳром Самиев, ки дар хати пеш ҳамчун ҳамлагар буданд, дар 27 дақиқаи анҷоми бозӣ аз ҳолатҳои 100% голзанӣ истифода карда натавонистанд. бештари ҳолатҳо ба Шеридин Бобоев тааллуқ дошт, ки имрӯз пурра аз аввал то охир дар майдон ҳунарнамоӣ кард. баъдан боз имконияти хуб барои бозингарони дигар ҳам вуҷуд дошт. ҳамин тавр то лаҳзаи охир он вазъиятҳое, ки дар назди дарвозаи Игнар Кристер ба амал омад, бенатиҷа анҷом ёфт. дар ҳақиқат ҳам бозингарони мо дар хати ҳамла на танҳо дар индидор, балки дар ду вохӯрии аввал низ камфаъол буданд. бо ҳамин натиҷаи ин вохӯрӣ мусовӣ ба анҷом расид. дастаи ҷавонони мо соҳиби 4 имтиёз шуд ва имкони ба даври якчорниҳоӣ баромаданро аз даст дод. аммо дар пеш дастпарвони Виталий Левченко боз 3 рақобати дигарро дар доираи ҳамин мусобиқот барои зинаҳои аз 9 то 16 баргузор мекунанд. дар нишасти хабари сармураббии дастаи ҷавонони Эстония бозии тими ҷавонони моро баҳои баланд доду аз дастаи худ нолид ва гуфти: Ларс хоб тақвими бозиҳои ин мусобиқот, ки пас аз як рӯзи истироҳат гузошта шудааст, таъсири мусбии худро ба бозингарон гузоштааст. Tajikistan had a couple of more chances in the end, but yeah, after all, the group was very even. Какая команда больше имела преимущество, какая команда сделала больше технико-тактических действий. То есть надо провести анализ. Виталий Левченко сармураббии ҷавонони мо гуфт, дар мавриди он ки кадоме аз дастаҳо бартарӣ дошт, метавонед омори бозии имрӯзаро мушоҳида намоед. ман ба он ақида дар мавриди баробар будани ҷараёни бозӣ куллан розӣ нестам. ҳарчанд натиҷа барои мо хуб нест, вале маълум аст, ки бозии коллективона ва рӯҳияи хуби бозингарон мушоҳида мешавад. дар бозиҳои минбоъда акнун мо метавонем тағйиротро дар ҳайати асосии дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ба амал орем. мо кӯшиш мекунем, ки дар хати ҳамла он камбудиҳое, ки мавҷуд буданд, онҳоро бартараф созем. За игру я могу оценить игру как положительный этап, да, один из этапов подготовки, к которой мы готовимся. Вот. Ну и, естественно, поблагодарить своих ребят за ту самоотдачу, которую они сегодня показали на футбольном поле.